тарзи адрес дохил кардан дар баромаи пиндодо аз хитой заказ кардан. Видеоро сахранӣ карда дар канал подписатсия карда то охир тамошо кунед. Ба баромаи пиндодо медароем. Дар кулолаи тарафи дасти ростгӣ медароем. Болоро нигоҳ кунед, аломати навигатор ҳаста, ҳамида медароем. дар кнопкаи сирх нева поёнгишта медароем ва адреса дохил мекунем. Бисёр одамо дар кнопкаи сирх медаранд, яъне дар добавлени адрес медароянд, адреси хонаи худшонро мезананд, вақте ки заказ мекунанд, заказшон намеояд. Барои дуруст ёд гирифтан аз хитой заказ кардан метавонед ба WhatsApp ё Telegram ман нависед. Ман ба ҳама нозикиёш ба шумо нишон дода, то якум заказ ба дастон расидана кӯмак мекунам. Шумо метавонед саволҳои худро дар таги комментарии ҳамин видео нависед. Ман кӯшиш мекунам ба ҳар яки шумо дар комментариям ҷавоб диҳам. Саломат бошед то видеои дигар.